рӯзи 7 июн наҷотбахшони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи вилояти Суғд аз марги ду кӯдаки 10 ва 14-сола дар Сирдарё ҷилавгирӣ карданд. наҷотбахшон ин ду сокини ноҳияи Ҷаббу Расуловро дар ҳоле наҷот дода аз об берун оварданд, ки онҳо ҳангоми обозӣ дар як макони барои обозӣ мамнӯъ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ғарқ шуданд. ба ин ду кӯдак ёрии аввали тиббӣ расониданд. онҳо аз рафтан ба бемористон даст кашиданд. аз аввали соли 2021 дар куллу дарёҳои Тоҷикистон аллакай беш аз 40 нафар ғарқ шуданд, ки тақрибан нисфи ин қурбониёнро ноболиғони то синни 16 ташкил медиҳанд. ба ин далел кумитаи ҳолатҳои фавқулода бо мақсади санҷишу тафтиши риояи қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми обозӣ ба баргузории рейдҳои профилактикӣ дар маконҳои обозӣ дар саросари кишвар сар кардааст. дар ҷараёни ин рейдҳо дар шаҳри Душанбе аллакай сатҳи омодагӣ ба қабули истироҳаткунандагон дар кӯлҳои Душанбе, Варзоб, Чорбоғ санҷиш гузаронида шуда, дар шаҳрҳои Хоҷанду Хоруғ ва Турсунзода кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба истироҳаткунандагон қоидаҳои бехатарии ҳангоми обозиро фаҳмонданд ва ҳамчунин нишон доданд, ки ба нафарони ғарқшуда чӣ гуна бояд кӯмаки аввалӣ расонанд.